салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгун Авиа. боварӣ дорам ки ҳамаат созен хубем. Бардора чӣ хеле ки дар дасти ман дидестем паспорти яъне Российской Федератсия. И яке аз бардораи худмон ки шаҳрванди Тоҷикистон ва бар ивази шаҳрвандии Тоҷикистон гирифтагиаш шаҳрвандии Россия ва паспортша гум кардагиай ном фамилияш Ҳамидов Зокирҷон Мансурович соли таваллуди 26/09/1976 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ва нафарое ки ҳамин бародарам мешиносен хабардор кунед ва видеоро поделиться кунед, класс монен, комментария нависен то ки пайдо шава паспорташ дар касаи Ройгун Авиа қарор дора то ки паспортча омада гира. Ва ногуфтанам она ки ай ҳама муҳимаш и яке аз шаҳрвандои мо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон паспорти тоҷикӣ гум кардагиай бародаро бо диққат гӯш кунед. Абдиев Саиданвар Саид Асрорович соли таваллуди 13/01/2003 и бародар патентша яъне загранпаспорти тоҷикиша ва паспорти тоҷикиша внутренний регистрация мигратсионка ва обше ҳамаи документоша гум кардагиай дар торговый центр Люблино ва боварӣ дорам ки айни ҳол переживат дора кофтестай ва намедонам ки ба киҷо муроҷиат куна ва дар ҳақиқат пайдо шудагиай ҳамаи документош чӣ хеле ки буд ҳамухе ва фақат муроҷиат кунад дар канали Ройгун Авиа. Хиди ҳамин одам адресоша метиҳем рафта мегирӣ бародарҷон. Ройгун Авиа менависен дар YouTube медроем ва дар шапкаи профил яъне рақамҳои доимии канали Ройгун Авиа ҳастай, дар WhatsApp муроҷиат мекунед ва и додар рафта мегира ҳуҷҷатоша, мо адресои аниқша метиҳем. Ва бисёри вақт буд ки бародарои азиз дар бораи билетои нархномаи билетои самолёт нагуфтем ва нархномаи билетои автобус ҳам нагуфтем. Ба ҳамин хотир видеоро бо диққат тамошо кунед ва хулосаи хитона дар комментариҳо нависен. Бародарои азиз, пеш аз оне ки ман нархномаро ба шумо пешниҳод мекунам, вақте ки шумо занг мезанед нарха мепурсед, ман шумода мегум, хафа нашавед. Манам вақти хидмат сарф мекунам, шумода нарха мегум бародаро. Агар шумода дар назартон қимат битова, яъне дар назари шумо қимат боша, шумо намехарен ку шумо фақат мепурсед, ман вақтма сарф мекунам, яъне шумода мегум. Саломатитон боша фақат тамом. Хоб бародарои азиз, нафарое ки шумо аз Федератсияи Россия яъне сафар мекунед ба Тоҷикистон пеши ай ид билето қимат мешава бародаро. Моҳи шарифи Рамазонда яъне шумо чӣ хеле ки медонед, яъне ҳарчанд ки ид наздик шид билетои самолёт қимат мешава. худи имрӯз яъне будан апау хоҳарое ки муроҷиат кардам ва дидем айни ҳол як ҳафта ба ид мондана билето то 18-19 ҳазора баланд мешавад. даже ман худмам аҳамият надода будам ва имрӯз занг задан ва дидем дар ҳақиқат ки билето як ҳафта ба ид мондана билето ба 18-19 ҳазор мерасад. И билетои самолётай айни ҳол 10-11-12 ҳазор ҳастай кадмое ки мехоҳед аз Федератсияи Россия яъне аз шаҳри Москва сафар кунед ба Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд нархҳои дастрасай айни ҳол билети самолёт ва автобус ки боша айни ҳол чӣ хеле гуфтем автобусҳо прямои рейс Хуҷанд мешава, нархаш 5000 рубл. 5000 рубл шумо аз автовокзали Котельники метавонед ки сафар кунед то Хуҷанда ва Душанбе ки бошад Душанбе 7000 через пересадка, яъне ай Хуҷанд шумо пересадка қатъи меред то Душанбе 7000 рубл. Нафарое ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон шумо мехоҳед сафар кунед ба Федератсияи Россия билето каме ба поён нархаш яъне ба 25-26 ҳазор расид. билетои самолёт яъне Душанбе Жуковский ва Айкулоб ҳастай каме арзонтар ва инчунин аз Хуҷанд ва билетои бохтар мисли пештара каме қиматай бародарои азиз ва дар ҳақиқат через Ташкент билето мешава кадмое ки шумо яъне имконият доред то Ташкент рафтана билетои самолёт ай Ташкент ҳастай арзонтар 19 ҳазор 20 ҳазор прямои рейс айни ҳол ва шояд пас аз ид нарх ба боло барава. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунед ки то ки билетотона пешакӣ харидорӣ кунед ва нархи билети автобус ки боша аз Хуҷанд 8000 ва аз Душанбе 10000 рубл. рейсҳо ҳастанд прямои, рейсҳо ҳастанд пересадка. шароит дошта бошен, бисёртар хитон медонен, айни ҳол хела медонам ки бедор шидаген, уже автобус мушкили хича дора ва ҳар кас тоқати яъне 4 шабона рӯза карда наметавонад ба автобус сафар куна ва шароит ки боша хубтараш самолёт ба нархи дастрас менависем ва шароит ки набоша бо сабру пуртоқат бошен ки то ки ба автобус омада бирасен. ва
классу поделиться ва комментариёи худтонро дариқ надорем ба кадом хотир? Ба хотире ки бародарои азиз мо гуфтем ки ягон конкурс нест, лотто нест, ягон суми зиёдӣ шумо ягон ҷо равон намекунед, фақат чиптаи автобус ё самолёт харидорӣ мекунед ва дар чиптаи шумо якта автомобил мондагия бародаро. Автомобил Ford Focus 2007 сол ва айни ҳол 100 та чипта фурӯхтагӣ шудагия, яъне 100 нафар аъзо шудагиянд. ҳаракат кунед, дастгирӣ кунед, нафарое ки сафар мекунанд ба кулли тамоми дунё фарқе надорад, на фақат ба Федератсияи Россия, балки ба куҷое ки шумо харидорӣ мекунед, хо чиптаи автобус боша, хо чиптаи самолёт, яъне шумо аъзо мешавед ва дар ҳақиқат як нафар соҳиби автомобил мешавад. ва бовар дорем ки шумо дастгирӣ мекунед, комментарияда плюс ба пеш фаромӯш накунед навистана, поделиться кунед. дар якҷоягӣ иншаллоҳ видеои ояндада ва якта автомобила сидхан ай сидхи дил, ин автомобили яъне худи манай шахсан худам гаштагим дар ҳамин мошин ва ҳамин мошина метиҳем як нафар шахсе ки шояд чандин солоши кору фаъолият кардааст ки соҳиби автомобил шавад ва мо бо шумо дастгирӣ мекунем, як нафар соҳиби автомобил мешавад. Шояд автомобил дошта бошӣ, айти фақат як класс подписаться, комментарияи хуб навистан меравад, тамом. Хулас дар оянда коре кунем ки на фақат фикри худмон накунем, балки фикри ҳамон нафарое ки канали Рӯйгонаро боварӣ карда ай 8485 яъне 999 826 84 85 харидорӣ мекунанд, то ки на фақат мисол чипта самолёт раванд биянд ё ин ки автобусда раванд биянд, балки шояд ягон тӯҳфаи қиматбаҳо соҳиб шаванд. ягон камбудӣ аз тарафи мо боша, узри зиёд ва догӯи шумо ҳастем ки рӯзҳои шумо қабул бигарда ва бовар дорем ки видео шумо маъқул мешавад ва шумо бетараф наместед, дастгирӣ мекунед, то ки як нафара мо соҳиби автомобил бигардонем. То дидори оянда.